Ассалому алейкум апа хӯрои азиз тамошобинои канали мо ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. имрӯз навори мо сар мешавад айнами хел киртои новинкамон духтаро. ногуфта намона ки тамошобинои азиз мо дар шаҳри Москва қарор дорем ва доставка то метро дорем духтаро. почта Россия транспортная компания ва тамоми намуди доставкаҳоро дорем духтаро. касоне ки мехоҳанд заказ кунанд марҳамат рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд, бо мо дар тамос бошед. заказакҳои шуморо оформид карда ба ҷои дилхоҳтон бурда мерасонем, роӣ мекунем духтаро. инак духтаро ин киртоамона 1500 рубли кардем нархошона успед кунен, заказакотона оформид кунен. ёра духтаро количестваш беҳад кам мондаги ба мо хотир ма ёра распродажа кардам. омадомади иди қурбонай ба мо хотир духтаро хостем ки шуморо хурсанд кунем подписчикои канали худам. арзон кардам, марҳамат кунен, успед кунем, хеле киртои хушрӯи идонаро дастрас кунен. размерошон ай 46 то 56 мераванд. апа харо размерошон ҳар хел мондагия дар WhatsApp уташнид кунен духтаро. нархошон 1500 рубл. расветкошон ам кам мондагия духтаро. успед кунен, заказакотона оформид кунен. тканошон бениҳоят тканои хушрӯи духтаро сабукакай ё шолк нестанд духтаро, ё ранги материалои прадоан мулоимакан сабукакан духтаро. ёра да Тоҷикистон ипек меган, материалои ипекан, киртои ипекан. успед кунен духтаро, заказакотона оформид кунен. ино дар танаи одам бениҳоят хушрӯ меса духтаро. чӣ хеле ки гуфтам, хостам подписчикои канали хидмат хурсанд кунам, ба мо хотир арзон кардам. боз як бор дигар такрор мекунам, апа харо бисёр мепурсидем ки дар куҷо қарор дорем, чӣ хел заказ кунем, дар кадом шаҳр ҳастем духтаро. мо дар шаҳри Москваем. апа харо бисёриён мехостанд ки мо дар шаҳри Москва бошем барои заказошона дастрас кардан. духтаро мо дар шаҳри Москва ҳастем. доставка то метро дорем, почта Россия қати транспортная компания қати дорем ва нархи размерошона гуфта гузаштам 1500 рубл. нархошона 46 то 56 сар мешавад. марҳамат кунед духтаро. инаи киртоамо навналичи дорем, ёрам 10000 распродажа кардем. успед кунен, заказакотона оформид кунен. ино паплинан духтаро. инорам размерошон 46 то 56. марҳамат кунен духтаро, дар WhatsApp нависен, заказакотона оформид кунен. чӣ хеле ки гуфта гузаштам, тамоми намуди доставкаҳоро дорем. марҳамат тамошобинои азиз, бо мо боше, рақамҳо дар рӯи экран барои бо мо дар тамос будан, подписатсия кардан ва лайк монданам фаромӯш накунен. хай духтаро, то наворҳои оянда наворҳои мо давом доранд. تو مگردی سر بامبه بس کن و خنده نکن میشه من نارامه پشت تو مارا وای الایا جان با مثلی افتا بستیه من بسازم چرا به غم خواب بستیه در دادی مارا وای الایا جان با مثلی افتا بستیه من بسازم چرا به غم خواب بستیه زهر دادی ما را وای الایا جان تو مگردی سر بامبه بس کن و خنده نکن میشه من نارامه پشت تو ما را تاجر کنم مثل گل باغه دما